Салон достони азиз, мо омадем строительный магазин барои люстрахарӣ, хонамона ремонт мекунем, ҳамаш ба пули фабрик набинем. Достони азиз, иҷода люстро, ози мо ягон люстра выбират мекунем, баъд ба комнатаи марани, ба комнатаи очамон дадам. Ина ира бинем. Красота. Ози бо нишон медам. Ина бо. Ина иҷодаи хеле люстро ҳастанд. Одам медонед хеле люстра маҳбуб шуда, ози нишон медам. Ози нишон медам, як люстраи хушрӯра. Мода маҳбуб шуда бисёр. Яки ба комнатаи мора калони бадай, наверное. Ина. Дода люстра. Ина бихел достони азиз. Ози ба комнатаи хидма абои выбират мекунам. Люстра выбират мекунам. Пардо выбират мекунам, шторы. Вот. Ози нишон медам. Ина бо иҷода чи абои ҳастанд. Абои. Так, ина. Достони азиз, бугем шумо да чали абой махкумай. Чали абой ма бугем ба комнатаи хидма.